радикалҳои заҳрноки озод ки ба мағзи сар зиён мерасонанд бо ёрии антиоксидантҳое ки дар таркиби меваву сабзавот ҷойгиранд бо осонӣ бартараф карда мешаванд. салом тамошобинони гиромӣ, шуморо дар барномаи ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯем. мо таҳқиқи омӯзиши худро дар мавзӯи саломатии мағзи сар идома медиҳем. антиоксидантҳои эндогение вуҷуд доранд ки дар мағзи сар пайдо мешаванд. ин системаи ҳимоявии худи мағзи сар аз радикалҳои озод мебошад. антиоксидантҳои экзогенӣ тавассути хӯрок ба организм ворид мешаванд. онҳоро ҳар рӯз истеъмол намудан зарур аст. хушбахтона меваи сабзавотҳо, инчунин дубиёиҳо, ғалладонагиҳо, чормағзҳо ва донагиҳо манбаи миқдори зиёди антиоксидантҳо мебошанд. ҳангоме ки радикалҳои озод дар организм назар ба антиоксидантҳо зиёд мешаванд, ба сабаби оксидшавии барзиёд нейронҳо ба стресси оксидӣ гирифтор мегарданд, ки ба бадшавии қобилиятҳои зеҳнии одам оварда мерасонад. беҳтарин манбаи антиоксидантҳо сабзавот ва меваҳои ранга мебошанд. чун қоида ҳар қадаре ки ранг равшан бошад, таъсири антиоксидант ҳамон қадар пурзуртар мешавад. витамини С антиоксиданти асосӣ барои мағзи сар. антиоксиданти асосӣ барои мағзи сари мо витамини С мебошад, ки одамон онро танҳо аз хӯрок метавонанд пайдо намоянд. миқдори зиёди витамини С ки мо ҳар рӯз бо хӯрок истеъмол менамоем, нейронҳои мағзи сарро аз радикалҳои озод ҳимоя мекунанд. миқдор ва сифати хӯроки истеъмол намудаи мо ба кори мағзи сар таъсири ҷиддӣ мерасонанд. собит шудааст ки ҳар қадаре ки антиоксидантҳо дар хун зиёд бошанд, хотираи мо ҳамон қадар хубтар кор мекунад. агар шумо дар ҳақиқат дар фикри саломатии мағзи сари худ ҳастед, пас шуморо лозим аст ба хӯроки худ маҳсулоти растанигиро ворид намоед, ки дар поён зикр мешаванд. маҳсулоте ки антиоксидантҳои зиёд доранд: черника, мармиҷон, тути заминӣ, қорти сиёҳ яъне смородина, меваи сиёҳи зайтун. ҳамаи ин маҳсулот дар таркиби худ пигментҳои махсусе доранд, ки таъсири антиоксидантӣ мерасонанд. равғани маротибаи аввал ва бо усули сард афшурдашудаи зайтунро истеъмол намоед. чормағзи юнонӣ манбаи хуби кислотаи алфа-линолевӣ, фосфор, лисетин, витамини B1 ва B6 мебошад. ин намуди чормағз маҳсулоти олиест барои дар ҳолати хуб нигоҳ доштани нейронҳо ва қавигардонии хотира. бодом аз витамини Е, фосфолипидҳо, калсий, магний ва калий ки устувории пардаҳои ҳуҷайравии нейронҳоро қавӣ мегардонад бой аст. аз ин сабаб бодом ба он қисмҳои мағзи сар ки барои кори хотира масъуланд таъсири хуб мерасонад. дони зағир аз кислотаи алфа-линолевӣ бой аст. барои инкишоф ёфтани мағзи сар, бахусус мағзи сари кӯдакон, маҳсулоти беназир аст. нейропротекторҳо ин моддаҳои антиоксидантӣ мебошанд, ки мағзи сар ва тамоми системаи асабро аз сарбориҳои доимӣ ба сабаби мубодилаи бо шиддати моддаҳо ба амал омада ҳимоя мекунанд. бо ибораи дигар, нейропротекторҳо раванди пиршавии мағзи сарро суст мегардонанд. маҳсулот ва растаниҳое ки таъсири нейропротекторӣ доранд: сирпиёз. истеъмоли мунтазами сирпиёз хавфи ноқисулақлиро кам мекунад ва бадшавии когнитивии зеҳниро, ки бо гузашти умр рӯй медиҳад, боз медорад. агар мағзи сари худро ҷавон ва зеҳни худро дар ҳолати хуби корӣ нигоҳ доштан мехоҳед, ҳар рӯз сирпиёз истеъмол намоед. дона ва равғани кунҷит. кунҷит маҳсулоти хуштаъсири нейропротекторӣ ва антиоксидантӣ ва инчунин манбаи аҷоиби оҳан, калсий ва дигар минералҳо маҳсуб меёбад. озмоишҳо нишон медиҳанд, ки равғани кунҷит барқароршавии қисмҳои иллатёфтаи мағзи сарро, ки дар натиҷаи маҳкамшавии яке аз рагҳо аз ишемия зарар дидааст, метезонад. меваву сабзавот аз флавоноидҳо бой ҳастанд. флавоноидҳо ё биофлавоноидҳо навъҳои табиии пигментҳое мебошанд, ки дар таркиби гулҳо ва меваҳо дида мешаванд. буттамеваҳо ва дигар меваҳое ки рангашон равшан ё сиёҳтоб аст, ба монанди мармиҷон, тут, қорти сиёҳ, гелос беҳтарин манбаи флавоноидҳо бо таъсири хуби антиоксидантӣ ва нейропротекторӣ мебошанд. оби анор. анор яке аз меваҳоест, ки аз флавоноидҳо ва дигар антиоксидантҳо бой аст. инак се хусусияти муҳимтарини оби анор: якум, вазифаҳои когнитивии мағзи сар ва қобилияти фаъолияти дарксозиро беҳтар месозад. дуюм, миқдори амилоид, моддаи заҳрнокеро, ки ҳангоми гирифторшавӣ ба бемории алсгеймер ҷамъ мешавад, хеле кам мекунад. сеюм, мағзи сари навзодро аз норасоии оксиген муҳофизат менамояд.
ҳангоми таваллудкунии вазнин ки метавонад сабаби нуқсҳои бебозгашти неврологӣ гардад, дар мавриди тифли навзод ин таъсир самар медиҳад. агар зани ҳомила дар тӯли 3 моҳи охири 3 моҳаи охирин мунтазам оби анор нӯшида бошад. ҷавҳари гинко билоба. ҷавҳар аз баргҳои дарахти гинко билоба дар беҳтар гардидани гардиши хун ва кори мукаммали мағзи сар ёрӣ мерасонад. маълум аст ки истеъмоли он ба беҳтар шудани раванди интиқолии оксиген ва глюкоза ба мағзи сар мусоидат мекунад. гинко билоба инчунин ба нейронҳое ки дар интиқоли мунтазами оксиген ва глюкоза иштирок мекунанд таъсири хуб мерасонад. озмоишҳо таъсири нейропротектории гинко билобаро тасдиқ мекунанд ва ба муҳим будани истифодаи он бо ҳадафҳои пешгирии бемориҳо аз ҷумла бемориҳои мағзи сар ишора менамоянд. дар ин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. ба канали мо бипайвандед то аз барномаҳои минбаъда огоҳ бошед. ба шумо саломатӣ ва хушиҳои зиндагиро таманно дорем. хайр.